Медонаму, o'qimaganman. Гумон доштам, бо сокинони деҳаи Соктаре, ки лаҳҷаи онҳо ибтидои асри 20 таҳкурсии забони адабии имрӯзаи тоҷик гашта буд, сухан меронам. Аммо гузашти айём, сиёсати зимомдорони вақт, эҳтиёҷи рӯзгор кори худро карда буданд. Ин забон чун забонаки ларзони шамъе, ки шамдонаш берӯған мондааст, аҳён аҳён аз даҳони кӯҳансолони ин диёр садо медод. Устод Айни ягон бор дида будед шумо ё на? Ду марта. Чӣ хел дида? Се марта. Чӣ хел шуд буд? Як марта Самарқанд ба хонашон рафтам. Ду марта ҳамеҷа омадам. 48-ум ба як омадан, 50-ум сол ба як омадан. Ҳаминҷо омадан? Ҳаминҷо омадан. Ҳаминҷо омадан. Охирангиш ҳамин сонангиш 50-ум сол. 50-ум сол омадан. Шумо он вақт чанд сола будед? Ман он вақт 12 сол будам. 12 сола будед. Ҳамроҳшон суҳбат кардагӣ, салом кардагӣ шумо? Ҳа, салом инҷа ба ҷои инки ба девор ба. Апоқса кардаги девор буд. Апоқса буд, ҳа? Апоқса кардаги. Ҳамҷа ба бобоё ҳамошон қатор шуда, ҳамтор шуда, моҳо тамошо карда шуда, салом салом карда, туккиз, туккиз, туккиз шуда, салом алейкум карда гуфтам. Ана дидагим ман. Инҷа асосан аҳолии инҷа тоҷико буданд ё ӯзбеко? Тоҷикоашам, ӯзбекошам. Ӯзбекошам. Ҳамеша. Мойлаш ҳозир тоҷик буд. Мойлаш тоҷик буд. Ҳозир тоҷико кам буданд. Ҳа, ҳозир камтар. Куҷо рафтагӣ? Нарафтиян, ҳамошон забоношонан o'zbaki бузонда, o'zbaki гузаштагида. Ин Ага, нағз мавтон нағз. Сактарин қишлоқ. Ана шу qishloq. Ҳамин қишлоқми? Ҳа. Ҳам устод Айни. Устод Айни Хонааш куҷо ба? Хонаи устод Айни дар куҷост? Uni bilmam, lekin man ham Navoiydan aka o'zim lekin. Ҳамин вай устод Айни дар куҷост, Садриddin Айни? Sadriddin Ayni muzeyini so'rayapsizlarmi? Ha, muzey. Тоҷика медонедми шумо кам-кам? Tojika gapirishmaysiz. Шумо вай ҳамин музеи Садриddin Айни куҷост, медонед шумо? Mana bu yerdan boriladi. Ana bu yerda поворот bor. Куҷо? Ман o'zbekcha намедонам. Тоҷика медонед шумо? Озмо. Ҳамон фаҳмедам, тоҷика гӯяд, куҷо ба? Ҳамин қадар поворот аст. Поворот аст. Ҳа, рост пул бор. Ҳамин музей ба. Рост музей. Шумо медонед, устод Садриddin Айни кист? Медонаму, o'qimaganman.